мақомоти марзбонии Тоҷикистон иддаои ҷониби Қирғизистон дар мавриди вайрон намудани сарҳади он кишвар аз сӯи марзбонони тоҷик дар қитъаи Лайлаки вилояти Бодканд ҳаммарз бо ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғдро рад намуданд. Сароясати марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон мегӯяд қитъае ки ҷониби Қирғизистон иддао дорад ки ба он кишвар тааллуқ дорад ва дар он ҷо моҷаро рух додааст аз мавзеи баҳсӣ ба шумор меравад. Муҳаммаҷон Улухоҷиев сухангӯи сароясати марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон рӯзи 14 май дар суҳбат бо радиозодӣ тафтиши асноди сокинони он маҳал аз сӯи марзбонони тоҷикро беасос шумурд ва афзуд иддаои ворид шудани марзбонони тоҷик ба қаламрави Қирғизистон низ нодуруст аст. Ӯ гуфт ки дар ин ҳодиса марзбонони кишвари ҳамсоя талош карданд ба иғво роҳ диҳанд, аммо ба гуфтаи вай ин моҷаро ба оромӣ анҷомидааст ва ҳоло вазъият дар он ҷо мӯътадил мебошад. Расонаҳои Қирғизистон рӯзи шанбеи 12 май бо такя ба хадамоти марзбонии он кишвар навиштанд ки гӯё марзбонони тоҷик ба 45 метри хоки он кишвар ворид шуда санадҳои бархе аз сокинони маҳалро мавриди тафтиш қарор доданд. Ба навиштаи ин расонаҳо ҳодисаи мазкур боиси норозигии сокинони ҷониби Қирғизистон шуда дар натиҷа моҷаро бархостааст. Хадамоти марзбонии Қирғизистон гуфтааст ки дар пай ин моҷарои на чандон калон масъулини марзбонии дуҷониб бо ҳам мулоқот карданд ва тарафи Тоҷикистон хабар додааст ки гашти низомии марзбонони тоҷик аз сарбозони навхизмат иборат буд ва онҳо иштибоҳан марзи Қирғизистонро убур карданд. Бар пояи ин баёния ҷониби Тоҷикистон барои он чӣ ки иттифоқ афтод узрхоҳӣ кардааст. Тоҷикистону Қирғизистон беш аз 900 километр марзи муштарак доранд ва беш аз 500 километри он ҳанӯз аломатгузорӣ нашудааст. Ҳар ду ҷониб дар масъалаи аломатгузориву таъйини хатти марз дар қаламравҳои баҳсӣ давоми 25 соли истиқлол ба иттифоқи назар даст наёфтанд ва ҳамин чиз боиси сари чанд вақт сар задани муноқишаҳо мешавад. Марзи Қирғизистон баробар бо ин ки сарҳади давлатии кишвари дигар аст, инчунин марзи кишварҳои узви иттиҳоди иқтисодии Авросиё ҳам маҳсуб мешавад. Қочоқи мол аз ин қаламрав ба Тоҷикистон бештар бо ҳадафи фирор аз пардохтҳои гумрукӣ сурат мегирад ва моли қочоқӣ аз роҳҳои убуркунандаи постгоҳҳои марзӣ ворид мешаванд.